мактаби модар раҳнамои зиндагии ман чунин аст. мавзӯи имрӯзаи мо қадами устувор гузошта на кори мушкил аст. барои ман анамин чизи асосии таҳкурсӣ барои ҳаёт буд. ман бояд ҳамеша ба боварии он кас сазовор бошам. мо аз хурдӣ фақат муваффақиятҳои модарамро гӯш мекардем. дар тарбияи фарзандонам мавқеи хушдоманамро, мавқеи модарамро мебинам. вақте ки ман касбро интихоб карда будам, гуфтанд ки ҳамин духтур нашавӣ шуд. духтара басал осонӣ кунам гуфта, аммо курин аз ман вазнинтар. ана ҳамон гуфтаҳои модари худро ман низ ба духтарони худам таъкид мекардам. албатта мо бо онҳо алоҳида суҳбат мекунем. мактаби модар ба дасткор буду рӯзҳои бурдагӣ аз мактаби модар камон аст. моро ҳам вазифадор менамоянд ки хизматҳои шоиста намоем. мактаб аст, китоб аст, мақсад аст, маром аст ки ҷомеаро пеш мебарад. جون مادرم عشقم امیدم حیاتم تویی ای مادری جون مادرم